ҳамин ҳоз як замон нишида кам як косай ҳунарманди 40 сола 50 сола коркардагӣ ҳамора ҳамон косада парфтесиян гӯдаке ки дина ай ҷогаи хушхестай хуша гирифтай интернета парфтай урам дар ҳамин коса парфтесиян ҳама агъра шида ҳама дашона қурата дигар нанги номусаш набардошт ки дофи дигар бобура бикна гуфт ман имрӯз заҳмат мекашам барои мекунад мебинад чанка занша духтарша фарзандша душмонка кадом ӯ аллакай блогера чунки системаи блогингда ҳаст саҳифаи шахсии аккаунти худша пеш бурда дар любой ҷо ҳаст любойҷо тоҷикистон ба пеш худа чӣ гуфтанӣ Хашма по-любому блогер. То, что снимаете, это уже блог, да? ассалому алайкум дӯстони гироми қадр дӯстони беҳтар аз ҷон тамошобино ман хостум имрӯз бо ҳамроҳи дӯстон як суҳбати озод дошта бошем ва ҳар ин нафарое ки шумо мебинед ҳар як нафараш дар соҳаҳои худшон кор мекунанд ва навобаста дар соҳаҳои худшон кор кардан ва дар шабакаҳои иҷтимоӣ фаъол ҳастанд ина дӯсти азизи мо муҳаммадҷон доктор илми тиб абуалӣ ибни сино хами мақсад духтур бугем ба забони худмон мана комилҷон комил карате шогирди брусли мақсад ин мардак варзишгарай варзиш яъне ки бо варзиши омехта мегем ки бои бесправилу тамоми чида ҳаст ва на ин ки дар тоҷикистони худмон қазоқистону ӯзбекистону қирғизистон осиёи миёнада ҳастанд хайна абдуллоҷон дӯсти азизи мо чӣ хеле ки мо медонем ки иам як ҳунаре дора ки хеле ҳунара дасти моҳирам бугем хато намекунем хай ҳаматон медонед мешиносед мақсад ороишгари мӯи сар абдуллоҷон хуш омадем бародарои азиз ва ман банда дӯстмурод шарипов намедонам дига айни ҳол хума чӣ бугум актёр бугум режиссёр бугум ҳаҷвнигор бугум блогер бугум дигар намедонам хума чӣ бугум саволи ман ҳами бародарода и ҷавонони фаъоли кишварамон ҳастанд ҳам дар касби худшон ҳам дар соҳаи интернетӣ ҷавонои фаъоли кишвар саволи ман ҳамиай ҳами ма киюм гуфти ҳамурӯзо як кто ма блог ктоя мақсади гап ки ма блогером киюм дар кӯчаҳози мебуром блогер меган некем ки ма ҷое ки ма кор кардам дар тамоми театрҳои тоҷикистон кор кардам дар ҳама ҷо мара ҳунарманд нависган ҳунарманди сирки давлатӣ ҳунарманди фалон театр гуфта то ба ҳол ма кор кардам ҳамчун ҳунарманд некем айни ҳол ма дар кӯчаҳо мебурам мара блогер меган ҳаматон ҳами ҳар се шумо да савол ма блогер ҳастам ё не ки ҷавоб мегардона саволи ман мақсад аз як фикри худам баён кунам салому алайкум бинандагони азиз ҳаводорони акаи дӯстмурод шарипов хулас фикри шахсии ман ҳамине ки барои мо албатта ки ҳаҷвнигор ҳастем ва барои навҷавоное ки наврасам бигем ё ки навҷавоное ҳастанд ки синну соли ёш дар назар дорум имрӯз нав болои экран омад бале нафарое ки системаи блогингу интернета нав шурӯъ кардагӣ ҳастанд барои ин навҷавоно шояд шумо блогер бошед албатта ки шумо блогерам гуфта мешавад албатта ки ҳаҷвнигорам гуфта мешавад чунки шумо дар асл ҳаҷвнигор ҳастед вале саҳифаи инстаграма ҳар касе ки пеш мебарад дар соҳаи худаш ин системаи блогинг ҳисобида мешавад ин фикри шахсии ман аст агар ягон ҷо хатогӣ бошад немат дар ёдам ҳастай ки мара дар ёдам ҳастай комилҷон пеш гапта ки ман ай аввале ки худма ёд дорум куҷое мерафтам ҳамхелӣ мекардам ҳами баромадамон мекардам ҳами қати салатоам будам куҷое ки ай тарафи сирк мебурдан мано қати маъюбоай қати мақсад ки касалои дилай ҳами фақат кормон хандондану девонагӣ кардан чуба вақто моро блогер намегуфтанду ҳозе ки мақсад мерем ҳам саҳифаи худ монда як ба навор мегирем мепартоем ҳамиай ҳам блогери ҳамиай ҳам бояд ҳами хутам хел сёмка кади аллакай блогер меши ҳами хел дӯстмурод ту даъво накун ҳамин блогери мефаҳмӣ блогери бародари азиз ма то ба ҳола худма ягон ҷода блогер нагуфтам ин блогер намегӯ ма блогер нестам ма ҳунарманд ма актёрам дӯстмурод ҳамин нафаре ки чӣ хеле ки абдулло гуфтанд нафаре ки ҳамин имрӯз шабакаҳои иҷтимоъро истифода мебарад
як контенти муайян дорад хича навор мегира ва гап мезана дар ам мавзӯ ира меган блогинг меган яъне ки ҳамон нафара блогер меган ҳамера мо пурсад ам блогинга мо блогер гуфта дароз кардагам амура меган охи ӯ вақтиша тари камеро қатъи мегирифти бародари азиз шабакаҳои иҷтимоӣ баъди 2005 дар тоҷикистон яке рушд кард дар дигар давлатҳо ҳамон блогер гуфта истифода мебурдан амура не ки истифода шавад не ки мисол мисол голливуди болливуда бигирем мисол шорухан ҳечка блогер намегӯяд гуфта тара қард када ки чума ора блогер моям ҳар рӯзе инам хеле мекунад чума ора блогер намегӯям ҳар рӯзе мо ӯ саракати ҷамъ кулод бандам завтра кардам дар прямой эфир вай прямой эфир кард ма добавитиш кардам вай мара добавит кард якҷоя завтра кардем дар прямой эфири ҷамъ кулод бандам ина 1.5 сол пеш будам хеле мисол пештарак буд чума вайра блогер намегӯем мегӯем актёри кино шуба ма мақсади хисол мо диплом дорам дипломада актёр драма ва кино навистагӣ мақсад ма даъво мекунам ки ма ҳунармандам ма блогер нестам чуба дар қади кӯча мебурам мара блогер мегӯям хайр даъво дори бародари азиз бас ки сайфҳои иҷтимоира агар нахоҳӣ ки блогерат бигӯям бас ки фақат театр кино давозӣ ай кино иққад мебурам дар дигар дар ҳам ҳози осона чида айно ма мегирам сайт мекушоям ай кино мегирам мебурам пурайозиам хеле ай ма да фаъола я хеле инстаграмш ки ай кинои ма буридам мондагиам рафтестам барои ба мақоми аввал расидан мубориза бурдан ҳатмия фикри майда бояд мубориза ба муқобили ҳамо мухлисову ҳаводорое ки дорен ай аксу наворои шумо гирифта дар саҳифаҳои шахсии худшон дар саҳифаҳои иҷтимоӣ мегузоранд контент мекунанд просмотрҳои зиёд гирем гуфта мо худмона шинохта кунем ба номи Дӯстмурод Шарипов шумо метавонед ки мубориза баред ҳадди аққал дар як ҳафта 3 маротиба аз ҳамон наворои солҳои гузаштаву пешина ҳамон меҳнатҳои кардагӣ ҳамон хазинаҳои худтон як порча пешкаши бинандагон тақдим кунед ҳадди аққал 3 маротиба барои фикри дигароро иваз кардан бубинам буфаҳманд навҷавоно ва наврасое ки масалан шуморо ҳамчу блогер мешиносанд ва ё ҳамчу як ҳаҷвнигор ё ин ки я актёр баъд бишиносам баъдом бишиносам хайна дариҷа комилҷон ма ҳеҷ вақт блогер намегӯям ба хоҳишам мекунам ки мара блогер нагир ма блогер нестам охи бародар ҳамихе ки ҳамихе гуноҳ кардем ки хумро кам история мекунем як шӯхиш як пешниҳод ка барои рекламаи плаки ба меги блогер нестам охо блогер нестам ма дар саҳифаи худам ма фикри шахси ма ия блогерда ки блогер кист блогер ҳама мешава ки иқайна доктора таъриф мекунам мегӯям доктор фалон соҳара пеш мебарад доктори дандонай гуфта таъриф мекунаму баъдон мегзарам мегӯям ина комил карате мақсад варзишгари тоҷик дар СССР мақсад дар СНГ баромад мекунам мақсад номи парчами тоҷикистоно мебардора иқайра таъриф мекунам баъд меом иқай худата таъриф мекунам мегӯям ин абдулло мақсад ин дар фалон ҷо кор мекунад ҷои кораш ҳар се шуморо мегирам дар як блог ҷо мекунам дар интернет мепартом мешава блогер ба то ози худа чӣ кор кеса мози фақат ҷо бинам худмат сёнка мекунам ки чӣ хеле мебахшида мераози агар ки тараф ина кулоб бура дар бораи кулоб наворд дар бораи кулоб не ки ма худмат баҷувон бура баҷувон мекунӣ ту ду та чиза гирифта дар як блог меандозӣ яъне ки дар як саҳифа мезори ин баъд фарқи чӣ буда ту мехоҳӣ ки дар як барнома ду кас боша баъд тура ту блоги ҳисоб мекунӣ мекунам ки акай Дӯстмурод инсон ҳар шахсе ки барои худаш саҳифаи шахсии худша дорад ҳамарӯза аз субҳ хестан ба чӣ кор машғул шудан то бегоҳ чӣ корҳоро анҷом додан рӯзи худро чӣ тавр гузаронданша пешкаши бинандаҳош мегардонад пешкаши ҳаводорош мегардонад ӯ аллакай блогерае чунки системаи блогингда ҳаст саҳифаи шахсии аккаунти худша пеш бурда истодааст лекин дар баробари ҳамин агар мешид боз активнитар мақсад ки як роҳи муайяна зиёдтар пештар мебурд масалан ин кас роҳи тиба пеш мебарад ин кас бошад роҳи спорта пеш мебарад варзиша тоҷикистон ба пеш ва ма бошам касби сартарошӣ дорам мақсад ки ҳамарӯза на кам аз 3 сториз дар ҳафта як публикатсия аз соҳаи сартарошӣ худам пешкаши ҳаводорон мекунам ки дар уҷа баъзе нозукиҳои корра нишон метиҳем баъзе моделҳои нава нишон метиҳем рӯи навор мебиёрам хулас албатта ки доим мо омода ҳастем баҳри хизмати мизоҷон
ҳамин чизо ҳатмитара дар аккаунт дар блогер дар нафаре ки вай худша блогер меҳисоба намешавад ку ҳамин як ҳаводорам масалан як рӯза медарояд 3 маротиба добри утро добри обед добри вечер бармисол ҳамин 3 маротиба ҳамин чизе ки дид ки фақат ҳамин лицои хита сёнка кардести масалан чеҳраи хита нишон метӣ сер мешавад чеҳраи ту باید یگان چیزی مهم در کاره که یگان چیز با یگان غذا بگیره بله خب همون اما تا به حاضر خدمت بلاگر نمیگم برادرها کامل کرته خودت یک شخصیتی هستی که همه جا را گشتگی با جهان میگه جهان گشته باشو جهان خوردن هم خیلی است مردک با جهان گشته در مسکو و در قزاقستان و در یکی میبینید تو در لوبوجا هست که میبینید لوبوجا تاجیکستان ما پیش خودت چی گفتنی Хашма по-любому блогер. То, что снимаете, это уже блог, да? Да. Барон наш мастер на все руки. Просто мега агар дида бошед дар зери ҳамаи видеош менависанд ки шумо на танҳо мега дустурот ҳунарманден агар чандин ман наворотон комментариёта хо мега шумо на танҳо ҳунарманден мега ки чорабиниҳои давлатӣ бошад муаррифӣ мекунад ватану миллата нигоҳ кун туризм бошад туризма муаррифӣ мекунад ҳунармандо бошад ҳунармандоро муаррифӣ мекунад ягон бачаро ягон касбу коршона муаррифӣ мекунад дар як гӯшаи ватан мисол агар мегирем ки як ҷора об мебарад дустумурод шариф сразу дар ҳамон мавзӯъ мегирад навор мекунад ғамхорӣ мекунад меҳрубонӣ мекунад ҳамин чӣ мавзӯе ки имрӯз дарди ҷомеа аст пайдо мешавад дустумурод шарипов оли серия ягон телевизион нобуроварда дустумурод шарипов якум серияш ҳам мебурорад ин ягон чиз нест дустумурод ҷон ин хуб аст ин ягон ин ози қадам ба қадам акам просто мо имрӯз на ба ҳамин дараҷао расидем қадам ба қадам тоҷикистон мо гуфти гапо иам дуруст гуфт ки ҳар як кас гуфт агар дар системаи худаш гуфт агар блоги худ чабора ин дуруста мана бисёр вақт менависам ки доктор барои чӣ ту дар медицина наворои медицински на ки ман мегӯям бародар ман медбратам ман ҳуқуқи тавсия додан як нафари дигарро надорам медбрат вазифааш чи аст медбрат вазифаи нами супориш метам мара врача мара супориш метам гӯя ки укол мекунам таблетка метам чӣ ман яъне ки як одаме ҳастам ки супориш як аз дигар эҷро мекунам ман ҳуқуқ надорам ки бихезам дар бораи як мавзӯи тиббӣ саломатӣ як аси додам зери қадам ман надорам ҳуқуқ ина хай худо хоҳад оянда ина буд кунам агар ман метавонам ки системае ки ман касбате ки худ ман мегирам асога иншоалло ки буд мекунам буд кунам баъд дар ҳамон мавзӯъ камкам гуфт яъне ака абдулло ки ҳамон наворо дар ҳамон мавзӯъ мекунам ози шахсан ман наметавонам ман имрӯз деки ба хотири ака не ки мо ани имрӯз абдулло ани агар навор куна ин навор куна та навор куна ҳеҷ вақт мо ягон ҷавона намегӯем ки ту бара аз болои ҷар бупар ё ягон роҳҳои бад тавсия наметавонем чанд нафаре ки ҳамҷа штага ман ягон шуморо надидам ки шумо наворҳоеро имрӯз таблиғ кунем ки ба зарари ҷомеа бошад масалан дар ҳама касбу кори гуногун дар бари ватану миллат ҳастем ин хуб аст новобаста аз касбу кор бояд одам ҳамеша дар бари ватану миллат бошад новобаста аз касбу кор шумо бояд қабул кунед ки имрӯз шуморо мардум блогер мега яъне ки шумо имрӯз ҳаморо қабул кунед чӣ гап надорад не ман қабул бо надорӣ қабул надорам не ман ҳамин камера мада ҳамин соле ки хидмат ёдорам мада шиносам ҳама вақт ман ба камераям ҳамин чиё блогер набуд ҳамин вақтои охир ина пайдо шид блогер ма аз соли 2012 анталия рафтем инам чӣ хеле ки сёнка мекардам инам хеле сёнка кардагим гуфтагим мини хеле ҷоро омадем мини ҷоро дидем ваҳ гуфта омадем дар диск буровардем ҳамин чӣ хеле ки нами ҳозир ман мақсад москва тамошо мерам ё ки ӯзбекистон тамошо мерам сёнка мекунам аз соли 2011-12 мара дар ёдам аст ки мерафтем ҳам хеле сёнка мекардем рӯзи бека медодам гуфтам мара сёнка ки мара як телефонои чӣ доштем Nokia сёнка мекардем меовардем ҳаморо ай телефон дар компютер гузаронда ай компютер дар диско мебуровардем ҷон охир дар тоҷикистону даврае ки ту худат гуфтаиса телефон набуд ки тура блогер бигӯед бачаҳо хоб имрӯз бисёр шудааст телефон ҷо мардум шукурноки шуд неким диск меовардем дар диск меровардем ки баъд диск дустмурод намегуфтанд ку хайна мешид ки диск дустмурод гане ки намегуфтанд имрӯз бо пай дар пай мақсад мисол таҷрибаҳои дунёӣ яъне ки пайдо шудани мақсад интернет пешрафт аст дар кадом асрем ту ози суханои рафтеса ки асри наҳаҳо наво асри 20 гуфтеса ман ин саволаро барои чӣ додистам ман ҳамаи чиёро медонам барои анами тамошобино додаистам ки ку ҳамё чӣ меган моро ечи блогер меган хулас тамошобинони азиз мо ба шумо гуфтанӣ ҳастем ки акаи дустмурод
албатта ки ҳаҷвнигор будан ҳастанд ва мемонанд барое ки ин касби аввалиншона ва ҳозир бошад системаи блогинга пеш бурда истодаанд худшон ки бехабарам бошанд блогер ҳисобида мешаванд. комилҷон худо чӣ мегӣ бо фисиотаки я блогер да Конечно, шумо блогер. Съемка кардастан ушу блогер. блогер Блогери топ. Топ блогер. шумо ҳамин либос чорабини да мерем бачаҳо мегӯяд ки бачаҳо мегӯяд ки бубинед хутона якум серияи дусмурод дар якум серия А что такого плохого быть блогером? Нормально? чӣ не ма ягон чӣ гуфтани нест ма худам наместам мегӯям ки гудако чӣ бо мана мақсад актёрно мегӯян ё ки ҳаҷвнигорно мегӯян дигар блогер мегӯян дусмуродҷон барам фаҳма гуфтам бе як ҳамин савол ҳам шумо дагуфтам ҳам тамошобино як бор пурсиса худат бубте дар амрико италия франсия дар давлатҳои дигар президентҳо саҳифа доранд доранд прокурор депутат любой журналист саҳифаҳои худша доранд ҳозир ҳама доранд блогинг мебаранд кори худшона имрӯз Продвигать. кори худшона нишон метавонанд ки имрӯз дар ҷомеа чӣ кор карда имрӯз талаботи ҷомеа ҳамин аст ки дар пушти парда нишастан ягон касро ози намедонад ки ту чӣ кор кардаиса мегӯям фақат дар фикри худш аст ҷайби худшай кори худша мегӯяд лекин имрӯз замоне шудааст ки бояд ҳар як одам дар вазифае ки масъулш мондан ба воситаи ҳамин худша ишон метавад ки имрӯз ба ҷомеа чӣ вард ягон чизи бадна бояд мо шумо хафа нашем бори аввал мана бироварданд ки президент ба духтур блогери тоҷик хона дод манам хафа шудам ман гуфтам ман блогер нестам ман касе не ки оҳиста бояд фаҳмидам ки ман хато кардам ӯ одами навиштагӣ масалан ҳамун журнал мисол дар бисёр шабкун ман хато фаҳмидаам ман хафа шам ай худам бояд хафа шам дар ҳақиқатан блогинг кардам я навора гирифтам саб кардам гузоштам и дуруста и бояд мо хафа нашем дусмуроҷон имрӯз просто ҳамин блогинг дар ҳамин блогер дар тоҷикистони мо даҳанзада шуда хиёл мекунад ки ягон дар блогери тоҷик бесаводо куллан бесаводо нишастанд анами чиз аст дарди мо инамия ки мардум фикр мекунад ки блогер як одами бекасб аст як одами кӯчагард аст як одаме аст ки ба манфиат ба ҷомеа ҳеҷ манфиат намеорад блогер як одами бесавод аст фақат ҳамин даҳанзада шудааст дард инамин мекунан охи ҳар як одаме аст ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ кор ва фаъолият мекунад ма мешиносам ман чӣ гуфтасам ман гуфтасам ку президентҳо дар хориҷа ҳама блог дорад президент блог дорад блог дорад ҳама блог дар охир дар гапҳои шумо ма чӣ пуш мекунам барои тамошобино бародарои азиз ҳар як каса ҳар як шахсията худша тоқа баҳо бутен дар умум баҳо натен ҳар як шахсият фикри ақидаи худша дора корубори худша дора расчоти худша дора баъд ду гудак мебуроя рақсу бозӣ мекунад морам дар доираи ӯ қуш накунен охи ба блогера блогерора бин нагӯен илтимос барои нами қаҳр мекард ки ман блогер нестам гуфтам охи як кас мебуроя кола мереза болои сар мегӯям ба мо қатори бай нестем ку охи мо як хеле ай ҳамшо падар мешем мо сини солмон рафт дигар шарт нестай ки ҳамара ба як чашм нигоҳ кунед не ҳозир шабакаҳои иҷтимоӣ ҳам хеле ки ҳама дар шабакаҳои иҷтимоӣ мепартояд касбу кори худша илтимос нафароне ки ҳастанд корҳои хато мекунанд қатъи мо омехта накунем охи ҳамин ҳозир як замоне шуда ки як косай ҳунарманди 40 сола 50 сола коркардагӣ ҳамора ҳамон косада парфтесиян гудаке ки дина ай ҷогои хушхестай хуша гирифтай интернета парфтай урам дар ҳамин коса парфтесиян ҳама алдараш шуда барои анами алдараш дова ҷудо кардан бояд мо чӣ кор кунем чӣ кор кунем ки мо ҳами ҷудо шем ҳамо агар сода кара гап занем гапи ҳами оқи гап занем мо ай болту гайка чӣ хеле ҷудо шем ай лоқу пӯст чӣ хеле ҷудо шем уже ҳамора мо метонем 100% лоқу пӯст гуфта ки ӯ ке хеса болои сараш орехта ки гуфта ира би мега ким пижод ях мекуна ӯ гирифта ҳами ҳамора қатъи мо омехта кардем ай блогеро гуфтастем барои чӣ тамошобини озираи мо фарқ намекунад кабутаи сирхаи сиёҳ фарқ намекунад ҳамара як блогер мегӯям барои чӣ ози шеъри шоира мехонӣ шеър аз шоир аст дар ҳамун хато нест аққурат менависад имрӯз тамоми донишмандон пушти парда мондагиам медонӣ ба чӣ хотир ба хотири донишманд як бор биромад барои мардам
правильнара гуфт, насиҳат кард, дар зери навориш дид ки ҳама дашмон аққурата дигар нанг номусаш набардошт ки дофи дигар бобура бикна. Гуфт ман имрӯз заҳмат мекашам барои мекунад мебинад чанка занша духтарша фарзандша душмон кард кадом инсони бананг баномус бо мебурояд мекуна банамка имрӯз пушти парда мондаган медонам ра дигар донишмандони хуб баноми худо дигар виҷдоншон намебардорад ки бобура имрӯз як гапи хуб гап имрӯз насиҳата гӯш қабул надорем мо ина дарди мо инаме ки мо имрӯз насиҳата қабул надорем. дуруст шуурнокии мардум рӯз аз рӯз ба ҷое ки пеш равад чунки илму техника пешрафта истодааст лекин шуурнокии мардум паст шуда истодааст чунки мардум китоб намехонанд дигар масалан пешвақт чӣ буд газетаву китобу ин чизо дар ҷои аввал буд баъдан телевизор нигоҳ кардану ба кино рафтану ба дигар чизо вақт ҷудо мекардан ҳозир боша ҳама даст ба телефон 24 соат дар телефон ҳатто соати хобша таъхир мекунад дар телефон истифода мекунад ба ҳамин хотир мардум да бисёртар ҳаракат кардан дар кор ки ягон чизои фоиданок ягон насиҳатҳо майлаш мардум агар гарчанде ки ай паст будани шуурнокишон суханои қабеҳ гӯям мора қабул надошта бале бошанд. лекин мо бояд ба ин чиз гардан Роҳафтода хам нашуда. накарда роҳафтода нашуда пай ҳар як навормон боз навори нав сабт карда гузорем ки барои таъсир миллат бахш барои шавад, ватан бале хизмат кардам ман иҷа ёдам намеравад дар як баҳсе ҳам хеле чи кирай дадам комила дадам як нафар гуфт ки хайра дар тамоми осиёи миёна мо дар тоҷикистон камилиш мегем ки баъзе касо камил ҳама тоҷикистон ба пеш мегӯяд тоҷикистон ба пеш ҳатто чандин журналистҳо рафтам ки номшайра тоҷикистон ба пеш мегӯянд комила баъд як одам як нафари аз спортсмен дига ҳами гапа прикол кард бовар ки ку ман мера дидам эҳсосоти нами ватандӯстиша дидам ки хез қатъи ҳамун чихел қад ба қад гирифт ман гуфтам аҳсан ҳамин нафарора гуфтанд дар кор ки имрӯз дар кадом ҳолате набоша шован рафтеса боша не ки нагзош ки нанг номусша ӯ чизира ки роҳбари давлат яъне ки бигем ки чи тамоми мардуми моа бале ки ҳамура дар байни шов дуромад дар эҳсосоташ бозӣ кард ман ҳамчун гуфтам ки аҳсан ба ҳамин нафар ки ҳамучен дӯстдорӣ ман аймӯз оғоз шуда ҳамин бародарда ки имрӯз шован рафтеса бошад агар ҳамун барномашон не ки чиша ватани миллатша як сухани роҳбари давлатша намон ки ӯ мисол пас бизанад. дуруст ватану миллат як чизе аст ки як ҳисси инсониятае ҳар як фарди тоҷик бояд ватанша дӯст дорад бояд ватан аз гӯшаи эмон Главное, искренне. искренна да барои ҳамин Фальшив набошад. албатта хай ҳамин мақсади мо ҳам ки ҳамин ҷавоное ки моро тамошо мекунед илтимос бифаҳмед пушти кора бифаҳмед Кто я? пеши кора бифаҳмед баъд хулосатона бинависед беҳад ҳозир ҳамин мунаққидои мо беҳад соданависидан фақат ҳамин ҷондоршон дар дастшону ҳамин мунаққидӣ мекунанд мунаққид як одаме ҳаста ки ҳама чера медонад баъд медонад мунаққидӣ мекунад ҳамин комментарияновис мунаққид мешавад шумо мунаққиди моенаку чӣ хел мунаққидем ки бо моро мехезен ҳақорат мекунед мо охирон суханма дар ҳамин барнома мегӯм ман аввал бениҳоят дардум мекард ба номи худо ҳар як навор мекардам аз дарди наворам гирья мекардам ҳамара мара то ҳозирам мебинад ки баъзе наворо ман ки гирёнчик навиштагиам ман дар чӣ дарди мекард ки ҳамин навор дар бораи падару модар мекардам ки ба номи худо ҳақорат мекардам ба номи худо ягон гапи бад намезадам гирёнчик занак фелан гаррени дард мекард зиқ мешавам баъд пеши як донишманд рафтам баъд ман гуфтам ки ман бигзор ки ман дар бораи ватандӯстӣ мекунам дар бораи нами спортсмен мекунам ҳар чиз мекунам ба манфиати ҳама мекунам ки нами мисол як навори ман намира ҳавасманд мекунам ман намира пулш наметавам не ки ҳавасмандш мекунам дофи дига ҳамин амале ки ба манфиати ватани ман намира боз зиёдтар мекунам ки ҳавасманд шед баъд гуфт ки бачаам як чизат мегӯм гуфт ӯ одамое ки дар зери навори шумо сахт менависанд ӯ одамое ҳастанд ки аз шумо пастанд ӯ одаме ки аз ту буланда ту да интерес нести гуфт ту да интерес надорӣ ӯ одаме да интерес дорад ки донишаш
ба дониши дигарон мекунанд. ӯ одамо ки шумо пастаи донишон ё ки аз ту паст аст ҳамво менависанд. ба ҳамин хотир гуфтанем ки ҳеҷ вақт аз мо паст набошед, кӯшиш кунед ки аз мо буланд бошед. шумо пастии худтон аз мо дар зери наворои шонат янам қадар гап гуфтан мехоҳам дар охир тамом. дар охир Комил Карате чӣ гуфтани худо дӯстон? Что я могу сказать? Делайте, идите вперед. Тоҷикистон ба пеш. Таджикистан, ради Бога, ба пеш. Зинда бошед. Бисёр гап намезанам. варзишгарам фақат амал мекунад. амал мекунад. Абдуллоҷон, ма ба ҳамон блогерое ки хеле този равшанӣ андохтӣ, кола рехтиян, чӣ рехтиян гуфтӣ, аз мақомотои дахлдор хоҳиш карданем ки чунин бадахлоқора мақсад ки пеши раҳшона бигиранд, як таълими битияншона ки Сахтарин ҷазо. бале як ҷазое битияншона ки ислоҳ шаванд, ай худшон як ахлоқи ҳамида бигзоранд ба дигар навҷавоно, на ин ки ахлоқи баду рафтори ноҷо. бале. хулос ҳамин қадар. хулосаи гап мақсади мо ҳам ҳамин буд ки мегӯянд рӯи дарё хас нишинад, қаҳри дарё гавҳар аст. ҳама вақт гавҳар бошен, гавҳаршинос бошен дӯстони азиз, даставар. боқӣ сарбаланду хонобод бошед. худо нигаҳбонтон. ӯ шоир беёдона гуфта рӯдакиро кӯр кардем бас набуд, илми ӯро хор кардем бас набуд. шумо гапҳои хуб бинависен, мо кӯшиш кунем дар оянда наворои хубу бозам дар куҷое ки бошем набошем парчами Тоҷикистоно баланд бардорем. шумо мода илҳом метаҳед. агар ки шумо хеле моро дашном кунед, хеле паст бизанед, бигиред қатори онаму болту гайка омехта кунед, мо ҳам хеле ақиб мемонем. барои ҳамин хел шумо Хай собака лает, караван идет. зинда ва сарбаланд бошед. дар куҷое бошед набошед, худо нигаҳбон. Таджикистан ба пеш! ба пеш! Пеш.